Гуноҷини фурӯшӣ, гӯсфандои фурӯшӣ чанде нархош ака? Бақайё бақачаи фурӯшӣ, гӯсфандои фурӯшӣ нархош чандиян ака? Бақачаи фурӯшӣ, гӯсфандои фурӯшӣ нархош чандиян ака? Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Подписчикои азиз, хуш омадед ба канали Таҷи хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза гӯсалачоҳои фурӯшиянд, говҳои фурӯшиянд, буққачаакҳои фурӯшиянд, гӯспандои фурӯшиянд, бузои фурӯшиянд. Ҳатман то охира видеоро тамошо кунед ва ҳамун класси бобигиро фаромӯш накунед. Агар бутонед, илтимос, ҳамира то охира тамошо кунед, ҳамин видеои моро поделиться кунед. Раҳмати калон пешакӣ. Мо боша видеоро сар мекунем. Гуноҷини фурӯшӣ, нархиш 4500 сомон, бо иншаалло муомила мешавад. 4500 сомон мега, бо иншаалло муомила мешавад. Гӯсфандои фурӯшӣ чандия нархош ака? 2800, 1500, ёш яга ҳаштсадӣ. Ина гӯспандо, ина гови фурӯшӣ. Бақайё бақачаи фурӯшӣ нархи чандай? 3600 гуфтааст, бо муомила мешавад. Гӯспандои фурӯшӣ нархош чандиян ака? 1200, 1150, бо муомила мешавад. Ин акаман хичван бинед. Гови фурӯшӣ, бақачаи фурӯшӣ нархи чанд ака? 2800 гуфтааст, бо муомила мешавад. Ина бақача. Гӯсфандои фурӯшӣ нархош чандиян ака? Чанд? Уж калони 2400, майдакиш 2000, бо муомила мешавад. Гови фурӯшӣ чандум гусалаш ака? Гусалачаи фурӯшӣ нархи чанд ака? 2800 гуфтааст, бо муомила мешавад. Ина бузои фурӯшӣ чандия нархош ака? 2300, 2500. Ина бо муомила мешавад. Гови фурӯшӣ, гусалачаи фурӯшӣ нархи чанд? Бақачаи фурӯшӣ нархи чанд ака? 4000 гуфтааст, бо муомила мешавад. 4000 гуфтааст, бо муомила мешавад. Ина бузои фурӯшӣ чандия нархош ака? 1400 сум, 1000 сум, 1500, 700 сум, ҳар хел. Бо муомила мешавад? Мешавад, муомила дорад. Бузои фурӯшӣ ё нархош чандия ака? Мақсад, чанд то чанда сар мешавад? 500 то 2500. Бузои фурӯшӣ ай 500 то 2500 ҳастак. Бузо, гови фурӯшӣ, гови фурӯшӣ, гови фурӯшӣ, гови фурӯшӣ сияҳ зад чанд ака нархаш? 6000 мега. Чанд қа шир метиҳад? 5 литр шир гаранти хатия. Ин гусалаш чандам гусалаш боша? Сеюм. Сеюм гусалаш, бо муомила мешавад. Гови фурӯшӣ чанд қа шир метиҳад ака? 3 литр 4 литр метия погои вегаи. Гусалаш нест. Нархи чанд ака? 4000 сомониш мега, бо иншаалло муомила мешавад ина. Хитон бинед. Итари гови арзун дар ҷо нест. Гови фурӯшӣ. Чанд қа шир медиҳад ака? 10 та шир дора ака. 10 литр шир медодааст. Нархи чанд ака? Нарх 6,5 ҳазор. 6,5 ҳазор сомонӣ мегаш, бо муомила мешавад. Нодир, нодир. Синоша нигоҳ кун, ҷӯшидагиёша нигоҳ кун. Шидами. Говои фурӯшӣ. Чандиян ака нархошу? 8000. Нархошу 8000 мега, бо ина гово. Ина говои фурӯшӣ. Гусала дора ака? Шир медиҳад ё гуноҷина ё? Гуноҷин. Нархи чанд ака? 10 000. 10 000-ш мега, бо муомила мешавад. Ина гови фурӯшӣ. Нархи чанд ака? Нархи чанд ай? 5,5 мега савдо мешавад. Бо савдо мешавад. Шир чанд қа метиҳад шир? Шир чанд қа? 5 литр зиёд шир метиҳад. Гусала дорад рӯжда. Бо дар шикамаш ина гусала доштааст, боғаз будааст. 5,5 ҳазор мега, бо иншаалло арзон мешавад. Ина говои фурӯшӣ. Сафед сиёҳ, хай бо иш бо рангаш так дигар. Гово хубанд дар ҳолати бисёр мақсад. Гово беҳтарин. Нархошу 11 ҳазорӣ. 11 ҳазорӣ мега, бо муомила мешавад. Се гови фурӯшӣ. Ина говои фурӯшӣ. Чандиян ака нархошу? 4,5 ҳазор, 6 ҳазор, 5,5 ҳазор. Ҳар хелай бо муомила мешавад. Гово говои хубанд. Инави ала ширдор шудааст. 6 ҳазор мега, ширдор. Гови фурӯшӣ. Чандум гусала шака? Чандум гусала шака? Ин нархи чанд боша? 8,5 ҳазор гуфтааст, бо муомила мешавад. 8,5 ҳазорш мега, бо арзон мешавад. Гови фурӯшӣ. Гови фурӯшӣ, гови швед аз Швейтсария. О, сад гови. Дар Швейтсария. Гови куҷои ака? Гови куҷои ака? Гови Швейтсария. Гови Швейтсария. Кала шохош ку? Чанд қа шир метиҳад ака? 12 литр. 12 литр. Ака, шир хадам- медиҳад? Бесоли. Гов 12. Нархи чанди ака? Нархиш 10 000. 10 000-ш мега? 7,5 ҳазорш кайсе намега. 7,5 ҳазор наметиҳад. Э ака, худат эшонӣ? Гови фурӯшӣ. Инаи гусалаша. Гови ҷӯшо. Нархи чандай ака? Нархи чандай? Не, нархи чанда? 12 ҳазорш мега, бо иншаалло муомила мешавад. Ина гусалааш. Говои фурӯшӣ. Шир метиҳанд ё не? Не, ё қисиранд, а говои. Нархош чанди ака? 6,5. Иш сфед 6 ҳазора, иш 5 ҳазор. Бо муомила мешавад. Гови фурӯшӣ. И чандум гусалаш боша ака? Чандум ака гусалаш? Панҷум шуд. Нархи чанд ака? 14 ҳа? 14 гуфташа муомила мешавад. Шир чанд қай медода боша? 5 та сар, 5 та бега. 5 та сар, 5 та бега шир медиҳад. Гови фурӯшӣ. Чандум гусалаш боша ака? Дуюм гусалаш. Чанд қа шир медиҳад? 10 медиҳад. Шир чанд қа медиҳад ака? 10 литр шир медиҳад. Як гови зур буда. Мам интернет апарт. Ака бизарим. Нархи чанд ака? 10 ҳазор гуфтаисан бо муомила мешавад. Говои фурӯшӣ. Ино шир медиҳанд ё не? Шир доранд ё не? Ё қисиранд. Ё говои қисир. Ё барам гӯштанд. Фаҳмо. Нархош чанди ака? 8. 8 ҳазори ё? 8 ҳазори шумега бо муомила мешавад. Ина гов. Говои фурӯшӣ. Гови фурӯшӣ. И гусала дора ё не ака? Не, надорад. Нархи чанд ака? 4,5 ҳазор сомонӣ мегӯянд. Бо иншоалло арзон мешавад. Нархиш 4,5 ҳазор сомонӣ. Ина говои фурӯшӣ. И гусала шай. 3 литр ҷавоб метим шумо да 3 литр шир Се литр дорӣ. шир Макидиш медиҳад. гусала. Гусалаш Нархиш чанди ака? Нархша 5 гуфтаисан. 5 ҳазорш гуфтаисаст бо муомила мешавад. Ин макидиш не бо нав макидиш ина. На бо гусалаш макид асташ. 3 литр кифолат. 3 литр шир. Гови фурӯшӣ. Гови сияи фурӯшӣ. Чош. Чандум гусалаш ака? Дуюм гусала. Шир чанд қай медода боша? 8 литр то 7 литр. 8 7 литр метиҳад шир. Нархи чанд ай? 7,5 ҳазор сомонӣ мега бо иншоалло муомила мешавад. Нархиш 7,5 ҳазор сомонӣ. Гови фурӯшӣ. Чандум гусалаш ака? Сеюм гусалаш. Сеюм гусалаш. Чанд қай шир медода боша? Шир як ҷӯш. 5 литр шир, 5 литр шир як ҷӯш. Ина бо соҳибаш гаранти метиҳа ина. Чанд ака нархиш? Ака нархиш чанд ай? 9000 ака. 9000 мега бо муомила мешава. Ина машаалло. Э, хуб ай гови соз ай. Ина гусалаш. Гови фурӯшӣ. И чандум гусалаш ака? Сеюм гусалаш. Шир чанд қай медода боша? 10 та? Саҳар бега 10 та. Саҳар бега 10 литри шир метиҳад. Нархи чанд ака? 10 ҳазор мега. Баракат ё. Нархиш 10 ҳазор сомонӣ. Гови фурӯшӣ, ишам ғаноҷин. Ишам нархиш 10 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад. 10 ҳазор сомонӣ. Кафаш нагирӣ, кафаш дурдаги. Гови фурӯшӣ. Чанд қа шир медиҳад ака? Шир намедиҳӣ. Ай, Гуфтаги ҳафт бастаги. А, фаҳмо, фаҳмо. Нархиш чанд ай? Ин нархш 10000 20000. Чанд? 20000 ҳаршаш. Ҳарзиш 210 ҳазори, 10 ҳазор сомонӣ мега бо муомила мешавад. Барои киштан ай фақат. Говои фурӯшӣ. Нархи ҳардуш 22 000 сомонӣ, бо муомила мешавад. 11 000 сомонӣ нархоша, 11 000 сомонӣ мега, ина бо муомила мешавад. Селфи ака. Гови фурӯшӣ. И ғноҷина чун? Ғноҷин. Зоидаги аст, гусалози нест. Сета зоидагия. Сеюм гусалаша зоидаги. Нархи чанд, ака? 8,5 ҳазор сомониш мегам, бо иншаалло муомила мекунад. 8,5 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Говам говам. Гови нормалия. Гови фурӯшӣ. Даруш маска кашидаги. И чандум гусалаш, ака? Гусала дора ё не? Ғноҷин. Нархиш чанд, ака? 8000 сомониш мега, бо иншаалло муомила мешавад. Ина, бародаро, 8000 сомониш мега, бо иншаалло муомила мешавад.